حد ماذا باور نمیکنی تو برای چی مرا میدروی تماشا میکنی یعنی پولی بلیطا ندادستیان چی خیل برگردونه پولی بلیطا میگن که در ایرپورت دوشنبه سیل در اومده нафароне ки дар федератсияи россия шаҳри москва қарор доранд ва агар аз дарди дандон азият мекашанд пас ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед ба ҳама намуд дарди дандон муолиҷа месозанд аз номи юристиҷаи муроҷиат кунен скидкатон мекунанд стоматологияи бародарони тоҷик дар шаҳри москва ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷа. навори имрӯзаи мо ба саволҳое ки дар комментария равон кардагиен ҷавоб мегардонем ва пеш аз шурӯъ кардани хондани комментарияҳо мо як ахбороти нава ба шумо пешниҳод мегардонем. яъне ахбороти нав оиди ҳамин мебошад ки санаи 11 май дар яке аз мактабҳои миёнаи федератсияи россия шаҳри казан мактаби рақами 175 ҳуҷуми силоҳона карда шуд ки баъд аз ҳамин ҳуҷуми силоҳона дар казан дар мактаб президенти федератсияи россия владимир путин як тағйирот ба қонун ворид кард. яъне гуфт ҳар як шахсияте ки ба фурӯши силоҳ машғул мебошад аз инҷа пас ҳар касе ки муроҷиат мекунад барои харидорӣ кардани силоҳ ва харидани мешавад силоҳа бояд аз тарафи фурӯшанда ба ӯ пешниҳод карда шавад ва бояд аҳлу оилаи ӯ шахсият санҷида шаванд ки дар чӣ сатҳ қарор доранд ва силоҳ барои чӣ харидорӣ карда мешавад ва бод яке аз шартҳош ҳамияе ки дар вақти харидорӣ кардани силоҳ оё мехоҳӣ риши худро зиёд намоӣ ё мехоҳӣ мӯи сар аз рехтан монад ё мехоҳӣ доғҳои сафеди баданро нест намоӣ ва ё мехоҳӣ худро фарбе ё хароб кунӣ пас ба шумо соф савдоро тавсия медиҳем ва ё шахсоне мехоҳанд ҳиҷома кунанд ё равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунанд ва ё капсулаи алҳадая ба соф савдо муроҷиат намоед. доруҳо доставка низ карда мешаванд. рақамҳо дар рӯи экран. аз номи юристиҷаи муроҷиат кунед тахфиф дорад. бо соф савдо бошед. офиси соф савдо дар питер ва москва. аз тест гузаронида шавад ҳамун шахсият яъне ки пеши психолог мебаранд ҳамун нафара аввал ӯра санҷиши духтурӣ мекунанд ва баъдан духтур агар ки иҷозат дод ба ҳамун шахсият силоҳ мефурӯшанд. ин тағйирот ба қонуни федератсияи россия пас аз ҳамла ба ҳамун мактабе ки мо қайд кардем ворид кард президенти федератсияи россия. бисёре аз нафарҳо медонанд ки дар федератсияи россия оружиеро документ карда ҳар кас мегардон ба худ лекин аз инҷа пас мувофиқи ҳамин тағйирот ва иловаҳо ба қонунгузории федератсияи россия просто так ба ҳеҷ ка оружия намефурӯшанд. бародарони азиз ҳамин буд як камтарак ахборот оиди мавзӯъ. акнун шурӯъ мекунем хондани комментарияҳоро. олимҷон абдуллоев нависта салом ака ин бори чандум аст ки менависам ҷавоб наметӣ пули билета надодестиян чӣ хел баргардонем пули билета вай сол харида будем ҳоло ҳам меган кай раҳо шуда шавад. бародари азиз ширкат пули билети тира возврат намекунад яъне ки пеш аз баста шудани марзҳо ҳар касе ки чипта харидорӣ кардагиай ҳамун ширкате ки харидорӣ кардагиай чартерни не мунтазам рейсҳош кушода шава мумкин ҳастае ки ба ҳамун билетҳои пештарашон парвоз карда ё аз россия ба тоҷикистон биёянд ё ки аз тоҷикистон ба россия бираванд. кароматулло нависад салом ака мо аз куҷо чипта харидорӣ карда метонем пешакӣ раҳмат. шахсиятҳое ки дар хуҷанд қарор дошта бошен аз фурудгоҳи хуҷанд метонен пурсон бошен ва шахсиятҳое ки дар душанбе қарор дорен аз касаи зилёни бозор лекин дар моҳи май чипта мондагӣ нестае аз ширкати сомон эйр. касае ки дар зилёни бозор қарор дорад ширкатҳои анами сомон эйра чиптаҳоша ба фурӯш гузоштагиай моҳи май аллакай ҳама чиптаҳош фурӯхта шудагиянд. ютубер нависа якай сорбон 4010 гирифта битен акаман ба шумо 10000 метум ака июнда бишава мешава мужик лавз дорад ма додагӣ мардак нест 10000 ошид шава ака мада 10 гирифта бите 4000 манда моҳи июлда. бародари азиз бовар ки ягон чи ма комментарията нафаҳмидам ҳамин вақти ягон чи менависен ҳамро я бор хитон бихонен аввал ба фикра мақсади гапш ки мегам ада 4 та билет 10000 биё бите бародар ма ягон шинос надорам ва гирифтарам наметавонам ягон ҷо билети россия ба ягон каса. ғоиб назаров нависад салом алейкум акаи сорбон илтимос саволи мада ҷавоб дем пешакӣ раҳмат гап ҳастае меган ки дар аэропорти душанбе сел дар омадай меган ҳамун ростай
бародари азиз, вай тақрибан як ҳафта пеш буд, ба фикрам ҳамун рӯзе ки боронгарӣ сахт буд, як камтар об ҷамъ шидагӣ буд ва айни ҳол хубай ҳама шикри худо ки 100%. Абдулҳамидҷон нависай: салому алайкум акай Сорбон, табрик 165 000 подписчик шиден. ҳазор раҳмати калон бародаро ҳар яки шумо ки дастгирӣ мекунен ва дар канали ма обуна шидаген ва ман боварӣ дорам ки аз идам зиёдтар мешавем бо дастгирии шумо. Амирбеков нависай: ман тамоман бовар намекунам гапҳои туда. Касаҳода дига нархай билетай и колхоз. Охи падмада бовар намекунӣ, ту барои чӣ мара медрои тамошо мекунӣ? Ягани тамошо накард. Одами хуб навистай: ассалому алайкум акай Сорбон, илтимос дар ҳамин саволи ман ҷавоб диҳед. Муҳоҷироне ки беҳуҷҷатанд, барои ҳуҷҷат кардан ба куҷо муроҷиат кунанд? Илтимос мегуфтед пешакӣ раҳмат. Ба ФМС ва шуъбаҳои маҳаллии зисти худшон дар ҳар куҷое ки қарор дорен шуъбаи маҳаллӣ дорад, ё ки ба ФМС мерен ҳуҷҷатгузорӣ мекунед. Шахсиятҳое ки ҳуҷҷат ҳам дошта бошен, шумо бояд бирен хитона ба қайд бигирен. М18 нависай: 13 апрел 5600 сомон гирифтам. оли 21 май меравам. Чӣ хел 5 рӯз 10 рӯз пеш арзон меғалтама, қариб 2 моҳ мешава. хай за то арзон гирифтай ку охи. 1 сол пешам гирифта бошӣ ки арзон гирифтай. Хусрав нависай: салом Сорбон, меган чартерни ҳама беаснавани рафтесан, ягон чиз намепирсанд меган. бале ҳастай ҳолатҳое ки ягон чиз намепирсанд, яъне ки асос намепирсанд дар вақти парвоз, лекин ҳастай ҳолатҳое ки мумкин дар як рӯз ҳамун як рейсша бипирсанд. И хеле ҳолатҳошам ҳастай, барое ки дар комментарияҳо чандин нафарҳо нависондагӣ ҳастанд ки мисол мо бе ягон асос ба рейсҳои чартерӣ вориди Россия шудем ва кору фаъолият кардастем, мисол ҳуҷҷатгузорӣ кардастем, лекин боз ҳастанд нафарҳое ки менависонанд мо ба ҳамин рейсҳои чартерӣ беасос рафтем, мора бозгардонидан, яъне ки Россия обратно гардонданшон. И ҳолатҳошам ба чашм мерасад. Рамазон Қодиров нависай: 8600 сомонӣ 11 июн мо харидем. гап нест бародар, роҳи сафед шумода. Урозов нависай: салом акай Сорбон, Тоҷикистон граница ва Москва кушода ҳаст ё нест? 15 май маҳкам кадай шуда гуфтай авиакаса гуфтай ҳами хабарша бугу. бародари азиз, граница агар роҳҳои заминиро дар назар дошта бошӣ, оли кушода шидагирам нестай ва маҳкама агар ки парвозҳоро дар назар дошта бошӣ, танҳо ширкати Северни Ветер парвозҳош ба анҷом нарасидестай ва дигар ширкатҳош ба мисли пештара парвозҳои худшона ба анҷом расонидестанд. Вале оиди маҳкам кардани парвозҳо оли ягон чи гуфтагӣ нестанд ки маҳкам мешава ё ки зиёд мешава. Тамошобинони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. Дар канали Юристи ҷои обуна шидана фаромӯш намекунем. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. То барномаҳои дигар.